ассалому алайкум тамошобинони азизу арҷуманд. Нашри барномаи иттилоотии ахборо аз телевизиони Тоҷикистон манзуратон мегардонем. имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади шиносоӣ бо ҷараёни корҳои бунёдкориву созандагӣ ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон, оғози корҳои сохтмонӣ дар як қатор иншооти нав ва мулоқот бо сокинону фаъолон ба ноҳияи Нуробод ташриф оварданд. صبح روز 7 میلیون سال 2021 اساسگزاری صلح و وحدت ملی پشوی ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامالî رحمان با مقصد شناسایی با ҷараёни корҳои бунёдкорию созандагӣ ба истиқболи ҷашни 30 солаги истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон, оғози корҳои сохтмонӣ дар як қатор иншооти нав ва мулоқот бо сокинону фаъолон ба ноҳияи Нуробод ташриф оварданд. пешвои миллат муҳтарам Эмомалî Раҳмонро дар шаҳраки Дарбанд, маркази ноҳияи Нуробод роҳбарият, фаъолон ва намояндагони ҷавонону аҳли фарҳанг бо самимияти беандоза ва рӯҳияи болида истиқбол намуданд. قلبی اهل نوراباد ما بر دیار وحدت آباد و گوهر بنیاد ما بر دیار وحدت آباد و گوهر بنیاد ما مهر وحدت پا بجا در قلب خلق شاد ما مهر وحدت پا بجا در قلب خلق شاد ما نام تو سر لوحه اندر دفتر ایجاد ما نام تو سر لوحه اندر دفتر ایجاد ما نقا بنیاد گشت و راه در قلبی زمین تاجیکان را کرده یک ملت نورآفرین نقا بنیاد گشت و راه در قلبی زمین تاجیکان را کرده یک ملت نورآفرین شهرت ملت رسید امروز در چرخ برین شهرت ملت رسید امروز در چرخ برین ای عزیزی ملتم ای سروری وحدت قرین ای عزیزی ملتم ای سروری وحدت قرین مرحبا مقتدای تاجیکی روی جهان تاجیکستانی عزیزم را توی زور و توان
این کمی ما را نگه دارد خدا بشماری کم شماری دهر ما این کمی ما را نگه دارد خدا پرچمی ما را نگه دارد خدا همچو رمزی سرفرازی های ما پرچمی ما را نگه دارد خدا دولتی ما را نگه دارد خدا سروری ما را نگه دارد خدا رهبری ما را نگه دارد خدا اساسگузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи Нуробод нахуст бо лоиҳаи бунёди роҳи мошингарди роҳгун оби гарм Нуробод шинос гардиданд. Татбиқи ин лоиҳаи муҳим дар идомаи иқдомоти давлату ҳукумати мамлакат ҷиҳати ба кишвари транзитӣ табдил додани Тоҷикистон рӯи даст гирифта шудааст. Лоиҳа ба се марҳила ҷудо карда шуда, марҳилаи якуми он роҳи асосии оби гарм таги камар масофаи 32 километрро дар бар мегирад. Зимни муаррифии лоиҳа иттилоъ дода шуд ки дар ин марҳила сохтмони нақбҳои қандак бо дарозии 1,6 километр ва қарачоқ бо 1,7 километр бунёди 5 пули нав, таҷдиди 1 пул, 28 истгоҳ пиёдароҳ бо масоҳати 14860 метри мураббаъ ва гузоштани аломатҳои роҳ бо дарозии 102,5 километр пешбинӣ шудааст. маблағгузории марҳилаи якум 178,1 миллион долларро ташкил медиҳад ки 110 миллион гранти бонки осиёгии рушд, 40 миллион қарзи фонди созмони кишварҳои содиркунандаи нафт ОПЕК ва 28,1 миллион доллар саҳми ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. Марҳилаи дуюми лоиҳа аз 44,1 километр роҳи асосии таги камар Нуробод ва аз 45 километр роҳи байни деҳавӣ иборат буда ба роҳи нави асосӣ пайваст мешавад. дар доираи ин марҳила низ сохтмони нақби таги камар бо дарозии 2,6 километр 6 пули нав таъмир ва таҷдиди 1 пули мавҷуда, 1 пули минтақавӣ, 54 истгоҳ пиёдароҳ бо масоҳати 27312 метри мураббаъ ва нишонагузории 107,2 километр роҳ дар назар дошта шудааст. Инчунин дар доираи лоиҳа 70 километр роҳҳои маҳаллӣ ноҳияҳои зикргардида низ бунёду азнавсозӣ карда мешавад. Сарчашмаи маблағгузории марҳилаи дуюм аз ҳисоби қарзи бонки Аврупои таҷдид ва рушд буда 150 миллион доллари амрикоиро ташкил медиҳад. марҳилаи сеюми лоиҳаи мазкур сохтмони пули бузург буда бо дарозии 760 метр бунёд карда мешавад. маблағгузории пули бузург аз ҷониби бонки осиёии сармоягузориҳои зерсохторӣ амалӣ мегардад ки ҳаҷми он 50 миллион доллари амрикоӣ мебошад. зимни муаррифии лоиҳа ба президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд ки барои тайёр кардани лоиҳаи муфассал ва асоснокунии техникӣ иқтисодии пули мазкур созишнома байни вазорати молия ва бонки осиёии сармоягузориҳои зерсохторӣ ба маблағи 3,2 миллион доллар ҳамчун кӯмаки техникӣ ба имзо расонда шудааст. ҳамчунин тамоми воситаҳои техникии роҳсозӣ иборат аз мошинолоти пешрафта мебошанд ба марҳилаи сохтмонӣ асосӣ дастрас гардидааст.
маблағи умумии лоиҳа зиёда аз 4.3 миллиард сомонӣ беш аз 381 миллион долларро ташкил медиҳад, ки маблағҳои грантӣ ва қарзҳои имтиёзноки шарикони рушдро дар бар мегирад. Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пас аз шиносоии пурра бо ҷараёни татбиқи лоиҳа дар ҳамин ҷо ба бардоштани парда аз болои санги рамзӣ ба корҳои сохтмонӣ, роҳи мошингарди Роғун, обигарм, Нуробод расман оғоз бахшиданд. Президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба муносибати оғози бунёди боз як иншооти барои кишварамон бузург дар назди сокинон ва меҳмонони ноҳияи Нуробод суханронӣ карданд. Сарвари давлат нахуст кулли сокинони водии Рашт, вилояти мухтари Кӯҳистони Бадахшон ва ҳамаи ҳозиринро ба муносибати оғози корҳои сохтмонӣ дар ин роҳ, ки боз як иқдоми нек дар раванди бунёдкориву созандагӣ ба ифтихори 30-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон ба шумор меравад, табрик карданд. таъкид гардид, ки ҳадафи давлату ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз бунёди зерсохтори нақлиётӣ дар минтақаи Рашт аз он иборат аст, ки рушди соҳаҳои мухталифи ноҳияҳои водӣ ва вилояти мухтари Кӯҳистони Бадахшонро аз тариқи роҳи алтернативӣ таъмин ва дар ин замина даҳҳо ҳазор ҷойи кории нав таъсис ва сатҳу сифати зиндагии мардум боз ҳам баланд бардошта шавад. Президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар идомаи суханронӣ таъкид доштанд, ки бунёди роҳи мошингарди ваҳдат Роғун, Нуробод, Рашт, Лахш бо дастгирии шарикони рушд ҳанӯз соли 2005 оғоз гардида, дар доираи лоиҳаҳои сармоягузорӣ беш аз 310 километр роҳҳои дорои аҳамияти байналмилаливу ҷумҳуриявӣ ва 138 километр роҳҳои маҳаллӣ ба маблағи умумии 1.9 миллиард сомонӣ сохта ба истифода дода шудааст. пас аз суханронии Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, роҳбари намояндагии Бонки Аврупоӣ таҷдид ва рушд Айтен Рустамова ва сокинони ноҳияи Нуробод баромад карданд. имрӯз ҳамчунин Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳраки дарбанди ноҳияи Нуробод бо корҳои сохтмонӣ, боғи фарҳангиву фароғатии ноҳия оғоз бахшиданд. Иншооти фарҳангӣ дар масоҳати 12.6 гектар бунёд шуда, марҳилаи аввали он дар арафаи таҷдил аз 30-солагии истиқлоли давлатӣ ба истифода дода мешавад. гузориши хабарнигорони мо. 7 июн асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ Пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳраки дарбанди ноҳияи Нуробод ба корҳои сохтмонии боғи фарҳанги фароғатии ноҳия оғози расмӣ бахшиданд. боғи фарҳангии фароғатии ноҳияи Нуробод дар асоси дастуру ҳидоятҳои ҳамешагии Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар масоҳати 12.6 гектар замин бунёд карда мешавад. дар асоси лоиҳа корҳои сохтмонӣ дар иншооти муосири фарҳангии фароғатӣ дар ноҳияи Нуробод дар ду марҳила амалӣ гардида, марҳилаи аввали он то ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон мавриди истифода қарор мегирад. лоиҳаи иншооти хуштарҳу замонавӣ аз ҷониби пажӯҳишгоҳи лоиҳакашии ҷамъияти савумии кушодаи шаҳрофар таҳия гардида бо харҷи 37.8 миллион сомонӣ бунёд карда мешавад. дар марҳилаи якуми татбиқи лоиҳаи боғи фарҳангии фароғатии ноҳияи Нуробод дар ҳудуди иншоот бунёди муҷассамаи шоҳ Исмоили Сомонӣ бо баландии 10 метр, нишони давлатӣ бо баландии 28 ва парчами давлатӣ бо баландии 48 метр ба нақша гирифта шудааст. ҳамчунин дар марҳилаи якуми корҳо сохтмони 12 фавора, ҳавзи обгирӣ, гузарондани хатҳои муҳандисии оби нӯшокӣ, корезӣ, интиқоли барқ ба истифода дода мешавад ва як қатор тадбирҳои дигари созандагӣ низ амалӣ мегардад. аснои шиносоии Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо лоиҳаи иншооти бунёдшаванда дар ҳудуди боғи фарҳангии фароғатии ноҳияи Нуробод иттилоъ дода шуд, ки барои бунёди парчам ва нишони давлатӣ масолиҳи зарурии сохтмонӣ дар базаи моддии техникии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди рамзи ваҳдат аллакай пурра дастрас гардида бо мақсади омода намудани муҷассамаи шоҳ Исмоили Сомонӣ ҳайкалтарошон ва мутахассисони варзида ҷалб шуданд. бунёду ба истифода додани парчаму нишони давлатӣ ва муҷассамаи нахустин асосгузори давлати тоҷикон дар маркази ноҳияи Нуробод дар роҳи тарбияи ҷавонону наврасон дар рӯҳияи ватандӯстӣ ва хештаншиносӣ ва бедор сохтани ифтихори миллӣ дар замири онҳо такони тоза мебахшад.
фармоишгари иншоот хуштарҳу замонавӣ дар ноҳияи Нуробод муассисаи давлатии мудирияти минтақаи зериобшавандаи нерӯгоҳи барқи обии Роғун буда корҳои паймонкориро ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди рамзи ваҳдат ба уҳда дорад. боғи фарҳангӣ фаровати ноҳияи Нуробод дар асоси дастури ҳидоятҳои бевосита Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ Пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба истиқболи ҷашни 30-солагии Истиқлоли давлатӣ сохта мешавад. муассисаи давлатии мудирияти минтақаи зериобшавандаи нерӯгоҳи барқи обии Роғун ба ҳайси фармоишгар қабул гардидааст ва мо кормандон кӯшиш менамоем ки тамоми корҳои сохтмониро ба сифати баланд ва дар муҳлати муайянгарда ба анҷом расонем. бунёди боғи фарҳангӣ фароватӣ дар ду марҳила амалӣ мегардад. ба истифода додани марҳилаи аввали иншооти фарҳангӣ фароватӣ дар ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатӣ як тӯҳфаи арзишманд барои сокинону меҳмонони ноҳияи Нуробод мебошад. дар марҳилаи дуюми корҳои сохтмонӣ баробари фароҳамсозии дигар инфраструктураҳо бунёди майдончаҳои варзишӣ низ ба нақша гирифта шудааст ки барои ҷалби сокинон ба солимгардонӣ ва обу тоби бадан мусоидати ҷиддӣ хоҳад кард. дар боғ барои истироҳату фароғати сокинону меҳмонон тамоми шароити зарурӣ фароҳам мегардад. бо мақсади риояи технология иҷрои корҳои бетонӣ ва дастрас намудани тамғаи зарурии бетони истеҳсолшаванда дар рафти корҳои сохтмонӣ боғи фарҳангии фароғатии ноҳияи Нуробод заводи хурди истеҳсоли бетон бо иқтидори 250 метри мукааб дар як шабонарӯз пурра ба кор дароварда шудааст. барои ҷавобгӯ будан ба талаботи меъёрҳо ва қоидаҳои амалкунандаи сохтмонии муассисаи давлатии мудирияти минтақаи зериобшавандаи нерӯгоҳи барқи обии Роғун бо озмоишгоҳи хадамоти назорати давлатӣ дар соҳаи сохтмонӣ кумитаи меъморӣ ва сохтмонӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон шарҳномаи дахлдор ба имзо расонида масъулии сохтмонии зарурӣ танҳо баъд аз ба даст овардани хулосаи мусбӣ барои истифода дар бунёди иншоот иҷоза дода мешавад. дар ҷараёни корҳои паймонкорию василгарии 30 нафар мутахассисони маҳаллӣ бо ҷойи кор ва маоши хуб фаро гирифта шуда зиёда аз 10 адад техникаи махсуси пуриқтидор ба корҳои сохтмонӣ ҷалб гардидааст. мо сохтмончиёни ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди рамзи ваҳдат дар боғи фарҳангӣ фароғатии ноҳияи Нуробод корҳои паймонкориро ба зимма дорем. дар асоси ҳидоятҳои Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон кӯшиш менамоем ки корҳои сохтмониро ба сифати баланд ва дар муҳлати муайяншуда ба анҷом расонем. шукронаи фазои сулҳу оромии кишварамонро мекунем ки барои мо шаҳрвандон тамоми шароит ва фаъолияти кориро дар ватани худамон фароҳам овардааст. барои иҷрои корҳои сохтмонӣ тамоми шароит муҳайё аст. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни суҳбат бо сохтмончиёну масъулони лоиҳа ҷиҳати истифодаи пурра аз имконоту шароити мавҷуда барои бо сатҳу сифати баланд ва дар муҳлати муайян гардида ба истифода додани ин иншооти муҳим барои сокинону меҳмонони ноҳияи Нуробод дастуру ҳидоятҳои мушаххас доданд. дар ноҳияи Нуробод ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон бунёду ба истифода додани наздики 250 иншоот дар соҳаҳои гуногун ба нақша гирифта шудааст ки аллакай қисми бештари онҳо мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтаанд. ба истифода дода шудани марҳилаи аввали лоиҳаи боғи фарҳангии фароғатӣ дар шаҳраки Дарбанд боз як тӯҳфаи арзишманди давлату ҳукумати мамлакат дар рӯзҳои таҷлил аз ин ҷашни бузурги миллӣ ва солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ барои сокинону меҳмонони ноҳияи Нуробод хоҳад буд. با دستگیری حکومت جمهوری تاجیکستان در ناحیه‌های دروازه، ونج، روشان و مرغاب بنیاد 17 پل ماشینگذار ادامه دارد. در ساختمان پل‌های ماشینگرد ساکنان محلی با جای کار تامین کرده شدند. از روند کارهای آبادانی همکاران ما گزارش می‌دهند. در دوره سازوار استقبال گرفتن جشن 30 سالگرد استقلالی دولتی جمهوری تاجیکستان در ناحیه‌های دروازه و ونج، روشان و مرغاب ولایت مختار کوهستان بدخشان بنیاد 17 پل ماشینگذار ساختمانشان ادامه دارد. ساختمان پل‌های ماشینگذار در دوره لایحه مستحکم نمودن اینفراستراکتوری مهم جهت تامین استواری ضد خطرهای طبیعی در بالای رودخانه‌های ناحیه‌های دروازه و ونج، روشان و ناحیه مرغاب با صورت صفت بلند تطبیق گردیده ایستادند. کهنه و فرسوده شدن پل‌های ساخته شده هر لحظه به حرکت
мунтазами нақлиёти калонҳаҷми боркашонӣ мушкилот пеш меовард. маҳз ҳамин буд ки бо дастгири ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бунёди пулҳои замонавиро дар ҷавдаҳои мошингарди ноҳияҳои номбурда рӯй кор овард. корҳои пулсозӣ аз соли 2020 инҷониб шурӯъ гардида дар ҳадифи таҷдиди пулҳои ҳозиразамон ду тарафи соҳили дарёчаҳо низ ба масофаҳои муайян соҳилбандӣ мегардад то иншоот садсолаҳо аз хавфу хатарҳои табиӣ эмин бошад. роҳҳои ба пул баранда низ дар масофаҳои муайян таъмиру таҷдид мешавад ки ба ҳаракати нақлиёт дар ноҳияҳои зикршуда мусоидат менамояд. бино ба иттилои масъулин то ба имрӯз қариб 30% корҳои пулсозӣ анҷом ёфта. корҳо ба таври шабонарӯзӣ зери назорати мутахассисони лоиҳа қарор дорад. эҳтимол меравад ки бештари пулҳои сохташаванда дар остонаи ҷашни соҳиби истиқлолӣ маворди истифода қарор бигиранд. дар корҳои сохтмонӣ техника ва таҷҳизоти пуриқтидори роҳсозӣ сафарбар гардида корҳо бо риояи талаботи рӯз анҷом дода мешавад. дар пули рудхонаи ардоба ки бо дарозии 24 метр алакай корҳои соҳилмустаҳкамкунӣ ба итмом расида, муҳандисону пулсозон дар корҳои арматурбофии болопӯши иншоот заҳмат мекашанд. дар ҷамоати деҳоти техар бошад 4 пул дар болои дарёчаҳои беқарор идома дорад. калонтарини ин пулҳо бо дарозии 62 метр дар болои дарёи ванҷоб бунёдаш марҳила ба марҳила пеш рафта истодааст. алакай дар пойдевори дуюми пули мазкур корҳои арматурбофӣ ва бетонхобонӣ пеш меравад. дар пули болои дарёи ванҷоб ки ҷамоати деҳоти техарро бо ҷамоати деҳоти рованд пайванд месозад, аз моҳи майи соли гузашта ин ҷониб корҳо пеш мераванд. азбаски дарёчаҳо дар фасли тобистон обашон аз меъёр зиёд шуда ба ҳаракати нақлиёт мушкилот эҷод мекунад. бунёди чунин пулҳои ҳозиразамон ба маврид аст. татбиқи лоиҳаи сохтмони силсила пулҳои пуриқтидор аз дастгирию ғамхории асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати беҳбудӣ бахшидан ба зиндагии сокинони вилояти мухтори Коҳистони Бадахшон нигаронида шудааст. зимни бозид аз раванди корҳои созандагӣ дар пули деҳаи сед 7 техникаи пуриқтидор ба корҳои тахту ҳамворкунии роҳҳои ба иншоот пайвастшаванда идома дорад. 15 нафар роҳсоз ва муҳандисони чиноӣ дар ин қисмат раванди корҳои роҳсозиро назорат мекунанд. корҳои соҳилбандӣ аз ду тарафи пулҳо низ дар ҳадифи корҳои сохтмонӣ бо кашонидани хорасангҳо ва мустаҳкам кардани соҳили дарёчаҳо низ тавассути техникаи замонавӣ анҷом дода шуда баъдан бетон хобонида мешавад ки чунин тарзи кор барои солҳои сол ҳифз намудани пулҳо аз баландшавии сатҳи обҳо дар фасли тобистон замина мегузорад. дар ҳадифи муҳандисону мутахассисони чиноӣ 298 нафар сокинони маҳаллии ноҳияҳои дарвозуванд, рӯшону мурғоб дар корҳои сохтмонӣ ба кор ҷалб шуда соҳиби маоши баланд дар маҳалли зисташон мебошад. идомаи ахбор. дар хоҷагиҳои деҳқонӣ оилавӣ ва хоҷагиҳои ёрирасони ноҳияи бобоҷон ғафуров ҷамъоварии ҳосили барвақтӣ оғоз ёфт. ҳоло дар ҷамоати деҳоти ғозиён картошкаи барвақтӣ, дар деҳоти зарзамин помидору бодринг ва дар ҷамоати деҳоти унҷӣ ҳосили сабзӣ ҷамъоварӣ шуда ва бозорҳои дохилӣ ворид карда шуданд. гузориши Маҳмуда Аҳмадзода ва Илёси Бобоҷон. новобаста аз номусоидаи обу ҳаво дар аввали фасли баҳор кишоварзони ноҳияи Бобоҷон Ғафуров бо истифода аз тадбирҳои судманду таҷрибаҳои деҳқонӣ ба таъмини нашунамои хуби зироати кишоварзӣ ва ҳосили барвақтӣ ноил шуданд. дар 20800 гектар заминҳои корами обии ҳудуди ноҳия, дар 8601 гектар пахта, дар боқимонда заминҳо кишти ҳамаи намуди маҳсулоти кишоварзӣ, сабзавот, полизӣ, ғалладонагиҳо, амсоли гандум, ҷав, шолӣ кишту парвариш намуданд. дар фасли баҳор дар хоҷагиҳои кишоварзӣ ноҳияи Бобоҷон Ғафуров кишти сабзавоти барвақтӣ 2558 гектарро ташкил медиҳад. вобаста ба талабот бо маводи озиқаворӣ давоми чанд сол аст ки хоҷагиҳои деҳқонии оилавии ноҳия дар кишту парвариш ва рӯёнидани ҳосили хуби картошкаи барвақтӣ дар шароити водӣ таҷриба пайдо карданд. картошкаи барвақтӣ дар моҳи феврал зери пилёнка кишт гардида дар давоми 3 моҳ ҳосил ҷамъоварӣ мегардад. 50-60 сотиқ картошка кишткор мекунем. 120 рӯз, 110 рӯз бе картошкаро мекунем. 30 сенер, 35 сенер мегирем. баъд аз картошкаро ҳосилро гирифтан, ё ҷирмака, ё ин ки бодринг кишт мекунем. дар ин хоҷагӣ ва дигар хоҷагиҳои ёрирасони ҷамоати деҳоти ғозиён дар ин давраи сол ки иқлим мусоид аст, баъди ҷамъоварии ҳосили картошка дар кишти дубора номгӯи дигари зироати кишоварзиро анҷом дода, баъди он дар кишти такрорӣ боз дигар нави маҳсулот парвариш намуда аз як замин то 3 ҳосил ба даст меоранд, ки барои таъмини иқтисодии хоҷагиҳо мусоидати калон менамояд.
дар ҷамоати диёҳоти унҷи аъзою саҳмдорони ҷамъияти саҳомии кушодаи ба номи Саидхоҷа Рунхоҷаев бригадаи 42 ҳосили сабзии барвақтиро ҷамъоварӣ доранд ки ба гуфтаи Ҳусния Ҳакимова як нафар аъзои хоҷагӣ аз ҳисоби замини мавҷуда 5 нафар аҳли оила бо кори доимӣ таъмин ва зиндагии хешро аз ҳисоби ҳосили он пеш мебаранд ва имрӯзҳо ки давраи ҷамъоварии маҳсулоти барвақтӣ аст ҳосили замин хуб арзёбӣ мекунанд. дар ҷамоати диёҳоти зарзамин 760 гектар замини корами обӣ мавҷуд аст. дар 200 гектар помидор, дар 200 гектар пиёз, картошка кишт намуда, боқимонда заминҳо барои кишти пахтию шолӣ пешбинӣ шудааст. дар хоҷагиҳои ҷамоати диёҳоти зарзамин сабзавоти барвақтии зери пилёнка, помидор, бодиринг, қаламфури булғорӣ охири моҳи феврал кишт гардида, ҳосили хуб баста, дар рӯзҳои аввали фасли тобистон маҳсулот пухта расида, ҳар рӯз даҳҳо тонна сабзавот ба бозор бароварда мешаванд. бино ба арзёбии деҳқонон, шароити муҳайё гардида, саривақт додани обу ғизо ва гузарондани корҳои агротехникӣ боиси фаровон шудани ҳосили сабзавот гардидааст. аз замин хушрӯи мана помидорҳо ҳозир чин содем бозорба мебарем, ҳамун сари замин меям мефурӯшем. дар рӯзҳои аввали фасли тобистон таъминоти аҳолӣ бо маҳсулоти барвақтии кишоварзӣ яке аз талаботи муҳим ба ҳисоб меравад. ин аст ки хоҷагиҳои ҷамоати диёҳоти зарзамин ҳосили помидору бодиринг, хоҷагиҳои деҳқонии диёҳоти ғозиён картошка ва хоҷагиҳои ҷамоати унҷи аҳолиро бо сабзию карам, пиёз ва қаламфури булғорӣ таъмин менамоянд. сабзавотҳое ки мо барвақти кишт карда будем ба ғуничин тайёр аст. ҳосили картошкаи ғуничин карда истодем, ҳосили сабзе ки мана имрӯзҳо ба бозор бароварда истодем. кӯшиш карда истодем ки барои таъмини амнияти озуқаворӣ ҳиссаи худро гузорем. чун таҷрибаи ҳарсола нишон медиҳад, баъди ба бозор баромадани маҳсулоти барвақтии хоҷагиҳои ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ва дигар шаҳру ноҳияҳо фаровон шудани ҳосили маҳсулот, нархи маҳсулот дар бозорҳо поин меравад. бо мақсади таъмину дастрасии аҳолӣ, арзоншавии нархи маҳсулоти кишоварзӣ дар мавзеъҳои сераҳолӣ, шафати шоҳроҳи Хуҷанд, Исфара Конибодом ва дигар мавзеъҳои ноҳияи Бобоҷон Ғафуров барои фурӯши озоди маҳсулот гӯшаҳои деҳқон ташкил гардида, маҳсулоти кишоварзӣ ба фурӯш гузошта шудааст. маҳмуд аҳмадзода, Илёси Бобоҷон, ноҳияи Бобоҷон Ғафуров барои барномаи ахбор. бинандаҳои арҷуманд ин буд барномаи тилотии ахбор. Тансияту хонобод бошед.